салом бинандагони хабар тиҷи, ман Навиҷон Юсупов бо шумо мебошам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Ҷӯрабек Муродов, ҳунарманди мардуми Иттиҳодии Шӯравӣ, ҳаводорони санъатро ба консерти худ даъват карда, аз мухлисонаш хоҳиш кард, ки барои қадрдонии ҳунараш гул набиёранд. ҳунарманди маъруфи Тоҷикистон Ҷӯрабек Муродов ба сабти як видео аз мухлисонаш хоҳиш кардааст, ки ба ӯ гул наоранд, балки ба ҷои он китоб ё фиттаҳои оҳангро бихаранд, то ёдгорӣ бимонад ва он насли оянда баҳра бибарад. Ассалому алайкум ҳурматони азиз, мухлисони меҳрубонам. Худо хоҳад рӯзи 16 бо хости Парвардигор бар рӯ мешавем. фақат аз ҳамаи шумо як илтимос, 60 сол боз ман гул мегирам. Ман аз шумо бисёр миннат дорам. вақте шумо ба ман гул меореду, пас аз 2-3 рӯз ки паҷмурда мешавад, зимни партофтанаш дилам дард мекунад. ба ҷои гул имрӯз китобҳою дискҳои олиҷавоб баромадааст. онро харида дар хонатон нигоҳ доред, хубтар аст, маслиҳат медиҳад ҳунарманд. Ҷӯрабек Муродов ҳамчунин хабар медиҳад, ки барои мухлисонаш барномаи ҷадиде омода кардааст. консерти навбатии ҳунарманди мардуми Иттиҳодии Шӯравӣ Ҷӯрабек Муродов рӯзи 16 октябр соати 16:10 дар театри барноми Камоли Хоҷандӣ баргузор мешавад. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед дар комментария. шумо меравед ба консерти Ҷӯрабек Муродов, ки артисти халқи Тоҷикистон аст ва ӯро битамоми Тоҷикистон ҳурматаш мекунем. фикр кунам гапаш дуруст аст. шумо чӣ фикр доред?